салом тамошобинони муҳтарам. имрӯз якчанд хабарҳои ҷолиб дорем. имрӯз гап мезанем дар бораи Синат Шарипов, Шон-МС ва дар бораи Абдурозиқ Хазбулла. доруҳои алҳадая ба намуди капсула ва равған ки ҳатто Ҳабиб Нурмагомедов тавсия медиҳад, ба шумо пешниҳод мекунем ки барои нест кардани кирм, баровардани ришумӯи сар, зиёду кам кардани вазн, дарди меъдаю безурётӣ, доғҳои сафеди пӯст ва хубтар кардани биноӣ кӯмак мекунад. Дастафка ба ҳама шаҳрҳои Русия. Дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург офисҳои калони ин ширкат қарор доранд. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. шона ҳама медонад ки ваъдаи ҳаҷ рафтан репа бас карда надода буд. яъне шон гуфта буд ки соли 2020 охирон солаш дар реп мешава ва соли 2021 ба ҳаҷ мерава. моҳи январи соли 2021 шон видео када гуфт ки аяк духтар ва аяк бача история заказ гирифтагай ва баъди сабти ҳамиди история репа бас мекуна. баъда як муддат рекои ваъда додаи шон буромад, лек дар бораи бас карданаш ягон хабар набуд. ҳама интизор буд охирон навори шона, не ки охирон навори шон дар бораи репа бас кардан неву айсар ба реп баргаштан шуд. бале тамошобинони муҳтарам, шон видео када гуфт ки айсабаби раҳо маҳкам будан ва айсабабе ки ҳаҷ рафтан ай 36 сола болоай вай натонист ба ҳаҷ сафар куна ва бо репа давом метия. Синат Шарипов дар каналаш видеои нав бировард ки тамоми навор дар бораи шон ва камтарак дар бораи райдер гап мезана. райдер дар яке аз барномаҳои реп-портал дар бораи навори батла сӯзондани Синат Шарипов мегӯяд маслиҳати байни Синат ва Шон буд. махсус барои ҳамин гап Синат Шарипова қарш мекуна. баъдан Синат Шарипов райдера мега барои чӣ мардума ваъда додӣ ки видеои батла мепартоӣ. то гуфтӣ ман тамоми батла дорум, ба ҷои сиёмка кардагиам, не ки батл нест, мардума фреб кардан чӣ дар кор. дар ҳақиқатан райдер ваъда дода буд ки батла видеоша мебурора, аммо фақат ҷойҳои хондагии худша mp3 карда буроварда халос. дар бораи шонам Синат Шарипов хела гапҳо мега. биёни ҳар як гапша як лав гуфта мегзарем. мо дар барномаи пешнамон гуфта гузашта будем ки шон дар яке аз видеоҳош гуфта буд ки агар Синат Шарипов иҷозат я, шонам раундҳои батлша хонда дар каналаш мебурора. аммо Синат Шарипов дар сторисаш гуфта буд ки агар моли мабоша, раундота хонда мада равон кун ва ман худам дар канала мепартом шуна. хулас бояд раундҳои шон дар канали Синат Шарипов мебуромад ва ин кор бояд пеш аз соли нав мешуд. не ки чӣ хеле ки мо дидем шон то ҳол ин кора накардай, яъне раундоша хонда равон накардай. чӣ хеле ки ҳама медонад Абдурозиқ бояд бо Хазбулла ба майдони мубориза мебуромаданд. мавзӯъшона чиқир намерем, барои ки аллакай ҳама хабар дорай. Нигматов Мансур гуфта буд ки барои атмина шидани ин мубориза нафаре ҳастае ки тайёрай ба ҳар ду тараф 1 миллиони тия. бой атмини 100% шуд. ай дасти бародари тоҷик мо ҳар ду 1 миллиони гирифтан. Абдурозиқ на 1 миллион рублей ай умия бародари тоҷик хидмат. Тебе от одного таджикского брата деньги 1 миллион рублей, брат. баъдан мо дидем ки ҳар ду тараф пула гирифта боя атминид кадан. не ки дар сториси Барон дидем ки Барон ба ҳамроҳии Абдурозиқ бояд ба наздикӣ ба Русия раванд барои гузарондани ин мубориза. Салом алейкум бачако, хубен тенҷин саломатон созай корборо хубай Абдурозиқ. Қати Тамаев мо рӯз переговор даем, гап задастем ва рӯзои наздик бояд Москва брем пеши Ҳазбулла, пеши Тамаев. айшмам ка хоҳиш карда мешава ки Тамаев дар комментариёш безор кунем, бигем шаки Абдурозиқ кай Москвам я, Абдурозиқ кай Москвам я. бо шумо метонем ки ман худам медонам. Нигматов Мансур то ҳол нагуфта ӯ бародар кия ки тайёр буд ба ҳар ду тараф 1 миллиони тия ва гуфти шумо ин мубориза барпо мешава ё не. фикротона дар комментария нависен. тамошобинони гиромӣ дар инҷа бо шумо хайру хуш мекунем. ин буд барномаи мо. ба канали мо обуна шавед, зангулав лайкам фаромӯш накунед. хайр, то барномаи оянда.